озмуни ҳарбӣ варзишӣ ватанпарвар ҳамасола бо мақсади баланд бардоштани сифати ахлоқӣ, дӯстиву иттифоқӣ байни ҷавонон ва аз худ намудани барномаи омодагии ибтидоии ҳарбӣ дар синфҳои болоӣ ва омода намудани онҳо барои дифои ватан баргузор мегардад. То ба даври вилоятӣ ин озмун роҳ ёфтанд, хонандагони муассисаҳои таълимӣ дар даврҳои мактабӣ ва ноҳиявӣ иштироки фаъолона намуданд. озмуни мазкур аз ҷониби раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши вилоят Хатлон дар ҳамкорӣ бо раёсати маорифи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилоят баргузор гардида, тибқи иттилоъ дар даври вилоятӣ хонандагони синфҳои болоии 17 муассисаи таълимии шаҳру ноҳияҳои минтақаи Бохтар иштирок намуданд. дар даври вилоятӣ иштирокдорон аз рӯи намудҳои сафароӣ, саломи ҳарбӣ, ба қисмҳо ҷудо намудани яроқи таълимӣ, машқҳои тактикӣ ва дигар шартҳои озмун байни ҳам рақобат намуданд. имрӯз бо ташаббуси раисати кор бо ҷаноби Бахши вилояти Хатлон дар якҷоягӣ бо раисати маорифи вилояти Хатлон байни хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии шаҳру ноҳияи вилояти Хатлон бахшида ба рӯзи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон чорабинии ҳарбии варзишӣ озмуни ватанпарвар баргузор карда шуд. мақсади баргузории озмун дар ин аст ки байни хонандагони болоии синфҳои мактабҳои миёнаи шаҳру ноҳияи вилояти Хатлон баланд бардоштани ҳисси ватандӯстӣ дар дили онҳо ва мавқеи онҳоро барои устувор гардондан ба ин сиёсати ин ғамхории роҳбари давлат ва дар ин баробар бошад он чорабиниҳои ҳарбии варзишӣ ки дар байни хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами шаҳру ноҳия баргузор карда мешавад, дар он аст ки ҳуввияти миллӣ ва ҳисси ватандӯстии онҳоро бояд мо бедор гардонем. мавриди зикр аст ки озмуни ҳарбии варзишӣ ватанпарвар барои тарбияи маънавии хонандагон, тарғиби тарзи ҳаёти солим, инкишофи ҷисмонӣ ва рушду ташаккули хислатҳои ватандӯстиву хештаншиносии наврасону ҷавонон, ошкоро муайян намудани мавқеи фаъоли шахсӣ, пешбарию ҷонибдорӣ кардани наврасону ҷавонони ташаббускор ҳамчун нерӯи тавонои боэътимод ва ҳомии марзу буми сарзамини аҷдоди замина мегузорад. дар анҷоми озмун намояндагони раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши вилоят Хатлон ва дигар ташаббускорон суханронӣ намуда, ташкили чунин чорабиниҳои ҳарбии варзиширо дар бедор намудани ҳисси ватандӯстӣ ва таҳкими ҳуввияти миллии хонандагони муассисаҳои таълимӣ ва баъд аз хатм ҷалби онҳо ба сафи қувваҳои мусаллаҳи кишвар зарурӣ ва саривақтӣ арзёбӣ доштанд. сипас ба фаъолон ва иштирокчиёни ин озмун диплом, сипоснома ва тӯҳфаҳои хотирмон тақдим гардид.